беҳад ман ҳамин кофеда ошиқ шудам. И панҷум пачкае ки ман хӯрдаистам, дар 4 пачка в течение 1.5 моҳ ман 8 кило хароб шудам. як рӯза ами саҳар каси як пачка мехӯри, ами чои саҳара ки хӯрди як донаша мехӯри, 10 дона дора дар як пачкаш. ҳам серто нигоҳ медорад, ҳам жиртона ол мекунад, ҳам дар давоми рӯз иммунитетона баланд мекунад, шуморо актив мекунад, чақонак мекунад, бехоҳотон мекунад ва цели ден шумо удовольствиякати корои хонатона мекунед, корои бизнеситона мекунед, кӯдакакотона нигоҳ мекунед. бокунед чиқадар вау, ҳам қабуи бамаза мекунад. дар таркибаш шакарҳое дорад ки моро тамоман фарбеҳ намекунад. ох намедонам, мега ки бугу ки чихе хароб шуди, мегум тона боз ҳам ниватса мекунед. гарантия дорад, гарантия ман худам шумода 8 кило вес партофтам. лекин реально да дига намефурад нон бихӯри, ширинӣ бихӯри. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. беҳад бамаза ҳай, хеле приятнее нӯшиданаш. бо чунин маҳсулотҳо конечно же баъд ман товарооборотҳои калон мекунам, аз рӯи товарооборот пулҳои хуб кор мекунам, ҳамаш тариқи телефон, кӯча ба кӯча, хона ба хона, ҳеч ки кор намекунад. и хали нест кор дар даруни хона ба телефон шитаидам, хали маҳсулотҳои дар корира истифода бурда пул кор кардан. барои ҳамкорӣ ва заказ метонед дар WhatsApp, Telegram ва Maxima муроҷиат кунед.